Тайёр бентон ба наздики тӯй октябр бе. Табрик, табрик. Раҳмат. Ҳар ягон хизмат бошад, хизмат ба тайёр мо. Хизмат ҳа? Ҳа. Ман артист як гадама гир охи. Не, акун артиста не, ягон хизмат бошад, мекунам. Карнача бадор набошад ақаллан. Ман ту самку ягон хизмат бошад, хизмат мекунам. Ҳа, чӣ хел хизмат гӯям набошад ман туве? Ҳа, ман надонам, ту дилат бошида гуфтосиям. Ҳама мегӯяд ку. Чӣ дилам бошида мегӯ? Мегуфтӣ боша абдуши гӯ. Чӣ хел ама? Ҳама мегӯяд ку хизмат бошад гуфта. Соне мехел шуд деко, майлаш боша ман равам. Малаш, биё хона бе. Майлаш, куҷо мерем? Адрес куҷо? Не, хай озин неди, э? Кай ба набошад ако? Ма як дилат бешуда омади гап ба гуфтам. Хел омади гап ба нагӯед, мегуфтӣ бошад абдуши гӯед. Чӣ хел ҳамаш? Ҳамон гап да набошад, майлаша? Надаром дида шита мерафти, оши дамкирги тафтиб рафсиге. Кани ош? Дегат хоб холи ку. Чо мекунем гапи дурӯғ зада? Шӯрбоям нест ақаллан. Ҳама ҳам ту дилат бошида гуфтам омади гап ба. Илтимос, ҳамин омади гап, ради галочки, ҳам ту рӯноки ҳамин гапҳои нагӯедтон. Майлаш, мегуфтӣ бошад абдуши гӯедтон, де? Ҳамин хел рӯноки гап мездига фисондум онтон. Э, Санҷа. Ҳа? Айрохун барави мегору. Бо ягон рӯз мегӯяд. Аниқи тин чиз нест инҷа.